KTNK Music. HM Records. Замок бза вахте айрости ёд кардӣ ё ки бутуни агар айрости бифаҳмон ки ту ягон дили нияти бад надошти нисбаташ чӣ хеле хато кардӣ ман рӯи о меброрум ҳамаи хатогима окей мадам майли ғамат наметум ина ман медонум ахмақам не ки ин рӯз оқина плюс чанд сатро ба номат бахшидум вақте ёд кардӣ вақте айрости ёд кардӣ айрости яки буги бо бифаҳмон и дардони реал накина бугу ғам да дил як лабо нагала армон ман тира дӯст медорум надорим бовар бисо насӯзон мара ман надорум қувва хатиада ман неда ишқ мо бовар мекардӣ ман мегуфтум мо майли хай бовар чӣ дар кор ам хали барқаскорӣ ман тира амиқа ғам додам мардак борӣ аму шав чӣ хеле дакучамо борон борӣ омад овоза ки ту тоза хиёнаткорӣ ту шамоли шағолӣ ту дашави ховӣ ту барои шоира як қиссаи нои ма иб кардим оне ки намекунӣ ман ноит ма ҳамчу пушкин да ишқи ту воин мара кишти ту бо ма ай пушти ту фикро парешон не ки ман ишқ дидум да чашмои ти калазарди беақл ҳамчунин баробар бо ай пушти ду ҷавоб мегум dabora бехонум то вақте дорум вуҷуд мекунам ҳуҷум атрофу тарафи ту мада мефори ҳам мефориди май аввал но если б я б знал я бы уқа не запал ман тоҷик урус ма барот деҳқон леки наметонум бихонум барот вакал беби ма гандаи бад кардам ёд тира намедонум не ки ма гандаи бад кардам ёд медонӣ и ҳаёт мора кардам хали ки дар бораш баён ҷони ма ту баром амонат ғами ма мегум дига қатим намонам моли ма агар ту дига накунӣ бо ин ма баро дунё чапа мекунам икара ҷони ма ту баром амонат ғами ма мегум дига қатим намонам моли ма агар ту дига накунӣ бо ин ма баро дунё чапа мекунам икара